яке хазина ёвам рӯбандаи роҳи ноҳияи шоҳ Мансурам агар хазина ёвам дар давлат меспорам ҳаққи худамро то бидиҳад. Чанд фоиз ҳаққатона мехоҳед бигиред? 10% бута басай ба мара. Ягон бор шудааст ки хазина ёфтед? Ё не, пул ёфтам майра, лекин хазина не. Пуле ки ёфтед чӣ кор кардед? Пули ёфтам, лекин ҳамкоро қатӣ мисол 50 сум ёфтагием, 20 сум. Хай бо ягон чӣ мегирем, ами мехӯрем, ами чойга чӣ мекунем, чӣ кор кунем дига. Хазина пайдо кардам, нисфашро ба давлат мерасонем, нисфашро ба худам. Барои чӣ? Хай кӯмак дар кор кунам. Ба кӣ? Ба давлатам. Ягон бор шудааст хазина пайдо кардед? Хай иншоалло мешавад. Ба давлат меспорем. Барои чӣ? Барои он ки ба худ гирифтан ин як гӯем чиз мешавад. Аз ҳамин худ камин ватан меёвем чиза бояд мо ҳеҷ не налогаша бояд ба давлат спорем. Чанд фоизи онро мехоҳед ки ба шумо диҳанд? ҳаст ку қонун оиди ин хазина ёфтан ё ин чизо аста, чанд фоизе аста. Ман росташ намедонам чанд фоиз аста. Шумо чанд мехоҳед? Ба 25 месиҳад, шумо чандта мехостед? 25 фоиз. Хай хазина бисёр бошад, 25 фоиз ам кифоя аст. Камтар бошад чӣ? Камтар бошад, не, хай 25 фоиз кифоя аст. Барои ки мо дар тарафи давлат ба фоида мерасад. Шумо чанд фоизаша мехоҳед ба шумо баргардонад? Хай ихтиёрашон чанд қай бошад. Ягон бор шудааст ки пайдо кардед? Не ҳоло. Хазина меспорам. Барои чӣ? Барои ки чизе ки меёвед ай шаҳри Душанбе ай давлат ай. Давлат ҳамон нест, барои он меспорем. Чанд фоизаша мехоҳед ки ба шумо диҳанд? Хай ягон 5% шабад агар хуб мешавад. Ягон бор шудааст ки хазинае пайдо кардед? Не, нашудааст.